салом тамошобино сазаи нағзаин саломати хубай боз ҳам мағозаи Ильёс омадагем духтарако нигоҳ кунен боз ҳам аксия рафтеста ина метавонен барои фарзандотон барои мисол шавҳару бародаротон омада харидорӣ кунен беҳад аксияи хуб доранд нигоҳ кунен инамҷа ҳам брижаҳои подростковои фасон ҳама намхе футболкаҳои хушрӯраку 50 сомон кардагианд ино бори хичонаи дасти аввалай беҳтарин нархҳо кати сифатҳои беҳтарина метавонанд ки омада харидорӣ кунен нигоҳ кунен мутаассифона доставка надоранд лекин шумо биёен аз наздик як буракҳои ёра бинен бо инаи бурукҳошона намеген ҳамаш бурукҳои фасонаи подростковияй ин нарх ягон ҷода нестай дониста бошен тамошо бино ки ин нарх ягон ҷода намеёбен лекин дар мағозаи Ильёс ина ҳастай аксия кати 50 сомон шудагиай бозори Корвон тарафи Тилобозор 11 дарвозара подвалш ина марамат якум ряди широкияй наҳум мағоза беҳтаринҳо барои шумояй дар мағозаи Ильёс бо касоне ки тамошобино подписчики инояй дар Инстаграм аз пеш бо медонен чихе аксияҳои зур доранд ки фақат барои подписчикошон мешава ки пешниҳод кунанд ина марамат успед кунену биёен худичо фасонаи духтарако футболкаҳоро бинен худиёро бинен боз ҳам аксия рафтестай аксияи грандиозне аксияи идона дар мағозаи Ильёс нигоҳ кунен футболкаҳоро 50 сомон шудагай бовар мекунен духтарако бори хичонаи дасти аввалай барои ҳавай беҳтарин нарх кати омада шумо метавонен харидорӣ кунен марҳамат 50 сомон ё шама теннискаҳоро фасонӣ шадиден 50 сомоне то размерҳои мисол мардакҳои калона размер ҳастай беҳад сифатҳои хуб доранд ҳамагӣ 50 сомон баъд иҷада нигоҳ кунен иҷада ин хеле брижаҳо ҳастай оригиналош 70 сомона ё ино 60 сомон ина оригиналош беҳад хушрӯанд бо ина 70 сомона ина ин моделакора бинен охи бо чихе хушрӯанд 70 сомоне ҳам қафасонан ира бинен ҳам ё ҳамаш қиматиян брижаҳои фазони чоткиян фақат ки барои ид аксия эълон кардагиан 70 сомон шудагиан ёш чи ана ин модело бо ҳаст оригинало иш 100 сомон хулоса тамошобинони азиз марҳамат мағозаи Ильёс биёен бо ин худиёшона намеген худиё ё ҳамаш 100 чанд сима худияй ҳозир бошад 50 сомон кардагианд ина марҳамат биёен бозори Корвон тарафи Тилобозор 11 дарвоза подвалш якум қатор широки риад мешава марҳамат наҳум мағозаи Ильёс ҳатман страничкаи хичон дар Инстаграм да подписатсия кунен ки аз пеш аксияу новинкаҳои зиёд бисёрай ки танҳо барои подписчикҳо пешниҳод мешава шуругии футболкаҳоро бинен ҳамаш футболкаҳои фасонай аз размерҳои подросткови сар карда то мардакҳои калона аста размер марҳамат беҳад моделако шуда гап нест беҳад хушрӯа ира бинен ишам ҳамин нархай ишам 50 сомонай фасонӣ шадиден аксияи калон рафтестай тамошобинои хеле аксия дар дигар ҷо нестай лекин мағозаи Ильёс да ина 50 сомон шудагиай беҳад фасонак а теннискаҳоро чанд сом карден ина ин модела бинен чанд ана ин модел 80 сомон ана баъд боҳози дорад як намуди дигар ина ёра бинен и чанд сомай 80 сомон иам 80 сомон ини тенниска ҳам 80 сомон ба ана ёра бинен ё чандан 110 ана ино 110 сомон марҳамат метавонед барои шавҳаротон мисол бародаротон омада харидорӣ кунен и хеле нарх дигар ҷода намеёбен ки бо нархи дастрас анамхе борои босифата гиред ина иноям 50 сомонай як борагра светкаҳоша бинен моделоша бинен чихе хушрӯчаанд беҳад фасонаи шушта мепӯшанд ҳичи намешава бори хучонаи дасти аввалай тамошобино барои ҳавай бо нархи дастрас метавонен харидорӣ кунен инчунин анамхе ва ёра плашовкаҳоро арзон кардагиан 160 сомон кам мондагиай успед кунен ки тамом нашава касоне ки подписчики каналшонанд подписчики Инстаграм шунанд тамошобино и бо арзон мешава марҳамат биёен бозори Корвон тарафи Тилобозор 11 дарвозара подвалш ина двойкачиотон чанда спортивко ина 200 сомон фасонӣ шадиден ҳозир то охира тамошо кунен як навори дигар мекунам 150 сомай ҳам доранд двойка ҳатман биёен бовар кунен беҳтарин вариант 11 дарвоза тарафи Тилобозор подвал якум қатор наҳум мағозаи Ильёс духтарако эълон нигоҳ кунен дар мағозаи Ильёс новинкаҳои беҳад фасон барои хушрӯи идона омадагиай марҳамат метавонен омада бо нархи дастрас
барои бародаротон шавҳаротон омада харидорӣ кунед. Як бора гиҷара биненда инамҷо кадом намуди спартификае ки мебинед воякачаҳои фасони хушрӯ 150 сомон шудагай бовар мекунед. ина марамат кадомеша мегирен 150 сомония моделакош беҳад фасонай. Бо касоне ки дута харидорӣ мекунанд дуташа бошад чанд сумда метиҳанд? Дуташ 250 сомон. Касоне ки подписчикои канали Ильёсан марҳамат дар Инстаграм метавонен ина омада дуташа 250 сомон да харидорӣ кунен. Ана неке каси подписчик неста ами якташа 150 сомон да метиҳанд. Марамат ира бинен иқа хушрӯай. Ина вилветакошон бо новинкаи диден аксияи беҳтарин дафтидагиай аксияи идонада духтаро успед кунен ки дер накунен бовар кунен беҳад хушрӯ. Ина и намудоям аст аҷоибот. Ина қисма бинен духтаро ва ҳамаям ҳамин нархая ира бинен фасониша аҷоиб. Иша ишда фасона иша ишда фасон нархку нархи шок марамат спартификаи фасони чотки 150 сомон. Бозори Корвон тарафи Тилобозор 11 дарвоза даян падвалышда якм қатор мағозаи Ильёс 9 магазинай. Ана баъди наи брижора диден хушрӯвора 70 сомон бовар мекунен. Плашовкошона бинен чихе хушрӯа 160 сомон. Бо подписчик бошед ино бо арзон мешаванд. Хулас биёен аз наздик тамошо кунен.